иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода Вализода Абдулқодир Исуф дар доираи суҳбату вохӯриҳояш бо сокинони ҷамоати деҳоти Регар мулоқот анҷом дод. Роҳбарияти шаҳрро муовинони соҳавии раиси шаҳр ва намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамроҳӣ карданд. Вализода Абдулқодир Исуф дар оғози суҳбаташ бо аҳли ҷамоати деҳоти Регар мардумро ба ҳамқариниву ҳамаромӣ даъват кард. Ҳамчунин гуфт, ки ӯ омода аст, то ки дар ҳолати мушкилиҳои хонаводагӣ бо мардум якҷоя бошад. роҳбарияти шаҳр дастгирии табақаҳои ниёзмандро ҳамчун ҳамидаи неки одамӣ арзёбӣ кард ва иҷрои ин амали шоистаро ба дигарон низ талқин намуд. асосан дар мусибат ман супориш додам дар ҳудуди шаҳр дар куҷое ки мусибат мешавад шахсони бароманд ҳудуди ҷамоат аст мана албатта даъват кунанд огоҳ кунанд ман вазифадорам бурам дар маҳал шумо дар ҳамаи мусибатҳо бояд иштирок ман супориш додам кадомаш дар ман рафта тонистум хуб натонистум раиси ҷамоат меравад таъзия баён мекунад аз номи раиси шаҳр ки мана имрӯз шумо дар мусибат шудаед пасандида ҳамамон мерем шикам бо насер мекунем неки рӯзи мусибатда муъмин бародари муъмин гуфтанд ана муъмини мо дар ҳамин ҷа маълум мешавад ки рафта чи одами шумо мо чӣ хизмат кунем бигем ягон ҷо мо кам намешавад ва ё шахсони хизмат нишон додан дар ҳудуди ҷамоат дар ҳудуди шаҳр хизмат кардан барои ободии ҳамин сарзамин хизмат кардан онҳоро бетаваҷҷӯҳ намонанд рафта китоб гушоянд дар назорати қатъии кормандони камҷустӣ бошад як рафта дар як маротиба як мудда ду маротиба рафта аз саломатӣ хабар бигирад дар китобе ки дар ҷо мекушоянд сабт кунад ки ман омадим дидам бо мо супориш медем роҳбари ташкилоту муассисаҳо ки рафта аёдат кунем бибинем сабт кунанд дар китобшон. муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Турсунзода Акрамзода Файзалӣ дар навбати худ баромад намуда оид ба шомилшавии ҷавонону ҳамватанонамон аз ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ ибрози андеша намуд. дар вилояти Вазиристони Покистон гурӯҳе таълим мегирифтанд ки аксарияти онҳо аз дигар давлатҳо алахусус аз ҷумҳурии Узбекистон ва Тоҷикистон фарзандони ноболиғро мактабхонро ҷалб карда буданд. дар навор ҳамин хел вақте ки навор сабт мерафт мо тамошо мекардем диққати асосӣ ба кӯдаке буд ки ҳалқа болои рӯи вай буд ва он кӯдак бояд синфи 5 ё 6 мехонд аз ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ҳама дарс хондистааст китоб дар даст дар китоб навиштаҷоти арабӣ ва дар сари ҳамаи онҳо лентачаи сиёҳ бастагӣ ва бо ҳарфҳои сафед бо ҳарфи арабӣ навиштаҷот доштанд. дар он гурӯҳе ки таълим мегирифтанд ҳам мӯи сафеди риштдорон буданд калонсолон буданд ҳам ҷавонон буданд ва ҳам ин ноболиғон. вақте китоб дар дасти онҳо буд мили яроқ нури автомат аз инҷа баромадагӣ буд. ҳамин китоб ҳамин хел қабилагӣ азёд мекарданд ва баъдан намоиш медоданд машқҳои онҳоро дар дарани об корча задан аз дохили балоне ки оташ гирондагӣ буданд аз дохили балон ҷаҳидан тир парондан ҳамаи ҳамин машқҳои онҳоро намоиш медод ва он доираи силҳе ки эътибор дода мешуд ба ҳамин писари тоҷик буд. сокинони деҳоти Регар аз баромадҳои пурмуҳтавои роҳбарияти шаҳр ва намояндагони мақомотҳои қудратӣ таъссуроти нек бардоштанд. бояд гуфт ки ҳоло чунин мулоқоту суҳбатҳои муфид бо аҳолии шаҳри Турсунзода идома мекунанд.